Hamdun салом алейкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бардоро курси имрӯзро ба шумо бохабар мезем. Ба канал обуна шавед ва лайк маъмулан фаромӯш накунед. Имрӯз 1 апрел марҳамат, курси имрӯза. Якте лайк бизанед, видео поделиться кунед. Рафтем бародар ҷони ма. У кого есть депортация, можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. Бародаро марҳамат, 100 евро баробар аст ба 1175 сомонӣ. Марҳамат. Доллар боша бародаро ба 1086 сомонӣ баробар аст. Марҳамат бародаро. Бародаро марҳамат, 1000 рубли русӣ. Ина бародаро, ин боло нигоҳ накунед. Ина инҷа бародаро ба 127 сомону 54 дирҳам баробар аст. Марҳамат. ина бародаро ба канал обуна шавед ва лайк маъмулан фаромӯш накунед. Аз курси ҳар рӯза бохабар шавед. Ба канал подписаться кунед.